هذا النور شفاء صدور. як зани зебое дар ақди никоҳи марди муъмин ва зоҳиде даромад. мард бисёр ботақво ва покиза буд, вале фақирона зиндагӣ мекард. зан бошад майли бештар ба дунё ва зару зевар дошт. рӯзе тобу тоқати зан ба поён расид ва бо асабоният ба сӯи мард гуфт: ту ки ба хостаҳои дили ман таваҷҷӯҳ намекунӣ, ба ман зару зевар намехарӣ, ман худам ба кӯчаю бозор меравам, то мардум бидонанд ки ту чӣ гуна зани зебо дорӣ ва нисбаташ бо эътиноӣ мекунӣ. ман зару зевар мехоҳам. мард дари хонаашро боз карду ба занаш гуфт: бирав ҳар ҷое ки дилат мехоҳад. зан ба нобоварӣ аз хона берун шуд. ҳарчанд ки зани зебо буд, касе ба ӯ эътибор намедод. писараки хурдсоле аз лаби чодари он зан дошта ба шӯхӣ такон дод ва кӯдакон дигар ба ҳолаш механдиданд. он зан ба он кӯдак суханҳои зиште гуфту аз тарси он ки хандахароши кӯдакон нашавад, ба хона баргашт. ӯ аз саҳар то бегоҳ дар кӯчаю бозор гашт, зеро вақте ки ба хона баргашт, аллакай вақти ғуруб буд. мард ба занаш гуфт: хуб рафтӣ? шаҳр чӣ гуна буд? чӣ фоидае ба даст овардӣ? акнун дидӣ ки касе ба ту эътибор надод. зан гуфт: ту аз куҷо медонӣ ки касе ба ман нигоҳ накард? мард гуфт: ман ҳатто медонам ки чӣ гуна писарбачае чодаратро кашид. зан дар тааҷҷуб афтод ва гуфт: ту аз куҷо медонӣ? магар маро таъқиб мекардӣ? мард гуфт: на, ман туро таъқиб намекардам, вале тамоми умрам кӯшиш кардам, то боре ҳам ба номуси марде нигоҳи бад накардам. боре ҳам чашми худро ба сӯи зан, духтар, хоҳари марде надохтам. магар боре кӯдак будам, ёдам ҳаст ки чодари занеро ба шӯхӣ кашида будам. дӯстони азиз, ҳар касе ки пок бошад ва нигоҳи пок дошта бошад, пас ҳатман покӣ насибаш мегардад. аммо ҳар касе ки бадахлоқ, бадназар бошад, ҳатман бадахлоқӣ ва бадназарӣ насибаш мешавад. пас биё то бикӯшем ки нигоҳи худро аз номуси дигарон нигоҳ дорем, то номуси мо аз нигоҳи дигарон. дар охир, агар шавҳар зи зан ғамдида гардад, худованд аз он зан ранҷида гардад. худованд шавад хушнуд аз он зан, агар шавҳар зи зан хандида гардад. боқи худо нигаҳбон. дӯстони азиз, شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي